дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо президенти ҷумҳурии қирғизистон Содир Жапаров мулоқот намуданд. президенти кишвар дар мулоқоти дуюми сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо иштирок намуданд. ҳаракатҳои кормандони алоҳидаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия санҷида шавад. маъракаи даъвати шаҳрвандон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба анҷом расид. дар рӯзи аввали мусобиқа ҷудочиёни Тоҷикистон 2 медаль ба даст оварданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Чолпон-Ата бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон Содир Жапаров мулоқот намуданд. сарони давлатҳо вазъ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистон ва Қирғизистонро дар бахшҳои сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ, фарҳангӣ, гуманитарӣ ва ғайра баррасӣ намуда, доир ба масъалаҳои муҳими минтақавӣ ва байналмилалӣ табодули афкор анҷом доданд. дар мулоқот ба масъалаи делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлати Тоҷикистон ва Қирғизистон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. сарони ду кишвар аз натиҷаҳои охири мувофиқаи хатти лоиҳавии сарҳади давлатии байни Тоҷикистон ва Қирғизистон ба дарозии тақрибан 626 километр изҳори қаноатмандӣ карданд. дар баробари ин аз талошҳои муваффақона идома додани музокирот ва қабули қарорҳои дахлдор дар асоси эҳтиром ва эътимоди мутақобила изҳори ҷонибдорӣ карда шуд. сарони давлатҳо муҳимияти нигоҳ доштани риштаҳои дӯстӣ ва ҳусни ҳамҷавории ду мамлакатро бори дигар тасдиқ карда, ҷонибдори худро барои ҳалли ҳама масъалаҳои мавҷуда танҳо бо роҳҳои сиёсӣ ва дипломатӣ изҳор намуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Чолпон-Атои ҷумҳурии Қирғизистон дар мулоқоти дуюми сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо иштирок намуданд. зимни нишаст роҷеъ ба ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷонибаи давлатҳои Осиёи марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо, инчунин оид ба рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалӣ мубодилаи афкор анҷом дода шуд. ҷонибҳо ҳамчунин дар робита ба масоили таҳкими амнияти минтақавӣ дар пасманзари хатару таҳдидҳои муосир аз ҷумла вазъи кунунии Афғонистон табодули андеша намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистонро пиромони ҳамкории шашҷониба дар бахшҳои сиёсӣ, тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва башардӯстона, инчунин дигар соҳаҳо иброз намуданд. зарурати тақвияти ҳамкории давлатҳои минтақа бо Иттиҳоди Аврупо дар соҳаҳои амнияти озуқаворӣ, кишоварзӣ, нақлиёт, логистика, гидроэнергетика, энергияи сабз ва рақамикунонӣ таъкид шуд. сарвари давлат масоили мубрами тағйирёбии иқлим аз ҷумла обшавии пиряхҳоро матраҳ намуданд. Юсуф Раҳмон, прокурори генералии Тоҷикистон дар робита ба боздошти оммавии муҳоҷирони Тоҷикистон, латӯкӯб ва муносибати бераҳмона нисбати онҳо, инчунин боздошти теъдоди зиёди донишҷӯёни тоҷик аз ҷониби полис ба прокуратураи генералии Русия барқии фаврӣ ирсол намуд. дар ин бора дафтари матбуоти прокуратураи генералии Тоҷикистон хабар медиҳад. ҳаракатҳои кормандони алоҳидаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон мавриди санҷиш қарор дода шуда, ба он баҳои ҳуқуқӣ дода шавад, тақозо шудааст дар барқии прокуратураи генералӣ. бояд гуфт ки давоми 3 ҳафтаи охир боздошту латӯкӯби донишҷӯёну муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия ба якборагӣ афзоиш ёфт. кормандони мақомоти интизомиву амниятии Русия донишҷӯёну муҳоҷирони тоҷикро дар хобгоҳи донишгоҳ, масҷид, кӯчаву варзишгоҳҳо бесабаб боздошту латӯкӯб мекунанд. дар пайи латӯкӯби донишҷӯён ва боздоштҳои оммавии муҳоҷирони тоҷик дар Русияи ҳафтаи гузашта вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон Симеон Григорьев сафири Русия дар Тоҷикистонро ба бинои вазорат даъват ва нигаронии худро аз бархӯрди номуносиб бо донишҷӯёну муҳоҷирони тоҷик иброз намуда буд. инчунин вазири корҳои дохилӣ ва ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон бо ирсоли мактуб ба ҳамтоёни русии худ таҳқиқи одилонаву холисонаи латӯкӯби боздошти оммавии донишҷӯёну муҳоҷирони тоҷикро талаб кардааст. иттилоъ медиҳад Азия плюс. даъвати баҳории шаҳрвандони солҳои таваллуди 1996-2005 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ ки дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 1 марти соли равон давоми моҳҳои апрел ва майи соли ҷорӣ дар тамоми шаҳру навоҳии мамлакат идома ёфт ба анҷом расид, хабар медиҳад Амид Ховар. бо оғоз гардидани ин маъракаи муҳими сиёсӣ масъулини комиссияҳои даъватии вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои ҳудуди минтақаи Рашт дар рӯзи
нахустини даъват ва чаҳор навоҳии пойтахт то охири моҳи апрели соли ҷорӣ маъракаро 100% иҷро намуданд. То санаи 31 май вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ низ оид ба иҷрои маъракаи пешбинӣ гардидаи даъват гузориш доданд. дар рӯзи аввали мусобиқаи гран-прии душанбе 2023 оид ба ҷудо ғолибон ва ҷоизадорон дар 5 вазн муайян гардиданд. дар рӯзи аввал ҷудочиёни тоҷикистон Меҳрзод Суфиев дар вазни 60 кг медали биринҷӣ ва Обид Ҷебов медали тилло дар вазни 66 кг ба даст овард, хабар медиҳад Амид Ховар. ғолибону ҷоизадорони гран-прии душанбе 2023 дар баробари медалҳо бо ҷоизаҳои пулӣ сарфароз гардонида шуданд. ғолибони ҳар як вазни ҷои аввал 3000 евро, барандагони нуқра 2000 евро ва биринҷӣ 1000 евро ба даст оварданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.